Ассалому алайкум, бародаро, ҳама касо содои хубанд. Бародарҷоно, ирӯза видеомон дар бораи сайти инвеститсиони Atlas INC Pro меравад. Ин сайт, бародаро, нав ҳамин рӯз старт кард ва сайт сайти инвеститсиония. Шумо метавонед ай герои харидан сум кор кунед. Ина якумаш, якум герояш 112% дар як рӯз мета ва ценаш ай 100 рубл сар мешавад. Дуюмаш ай 5000 рубл сар мешавад, 48 соата 135% фоида метаҳад. Сеюмаш 175% аз 15 000 рубл сар мешавад дар муддати 72 соат. Охиронаш Атлас, ценаш 30 000 рубле, 200%, яъне як баробар 30 000, 60 000 рубл мешавад дар муддати 96 соат. Бародарҷонон, сайт сайти свежий, навай нав коркеса. Ина уже нол работает, не 395 ка уже коркес, 93 688 рубл пополнение кардиянд, 19 000 рубл вывод кардиянд. Ина последний пополнениҳошон: 700, 103, 2,5 ҳазор, 100, 200, 200, 133, 6980, 150. Последний выводошон ина одамора: 326, 186, 373, 97, 50 ва дальше рафтан мегирад. Ҳама ин сайта уже кор кесай, бародаро. Ирӯз мо медурем дар сайт, кора сар мекунем. Барои дуромадан главный ина ҷиқидем, бародаро, поён мехамем. Мо аз 100 рубл ирӯз сар мекунем. Аввал регистрация мекунем, бародаро, дар сайт. Ина регистрация, як логин мемонем, бародаро. Логин мондем, парол. Парол мемонем, паролмона повторить мекунем. Повторите парол. Эмайл, я эмайл мемонем. Паролтон, бародаро, ҳаштрақама бошад ва рақамҳои ҳарфҳои англисӣ дошта бошад. Я согласен меҷиқем, регистрация мекунем. Ва баъди регистрация кардан ина, бародаро, комнатаи мо ҳуйшид, чӣ хеле дидестен худтон. Ва ҳозир дар сайт пополнить мекунем. Инҷа без вложениям дошта, бародаро, рубл без вложения дошта, нигоҳ кунед. Payeer Job Bot и реклама буда, бародаро. Баъд настройка медорем, бародаро, Payeer-мона сохранить мекунем. Ина Payeer, номрои Payeer-мона сохранить мекунем. Агар Юмани дошта бошед, Юмани, Виза, Лайткоин, фарқш нест, Трон, СБП ё ягон банк ё ТЗ. Ҳозир ма аз ҳама хуб Payeer, Payeer-мона мо сохранить кардем ва кабинет медорам. Пополнить, якум ҳамин тарифный системаша мехарем, бародаро, 100 рубл. 100 рубла мегирем. Выберите система мега, Payeer интихоб мекунем, купить, пополнить. Худаш автоматӣ дарани Payeer, сайти Payeer нуқта ком медурем. Ҳоли пополнить мекунем, бародаро, ва дальше шо метавон. Ва сум гузашт. Ва як бор дар Хром обновить ш мекунем. Ина оплачен навис. Медроем, мебинем. Ина пополнено шид 100 рубл. Кабинет медром. Ина чӣ хеле дидем, бародаро, 100 рубл якум тарифаш кор кесай. Дар муддати як рӯз кор мекунад ва як рӯз пас мо 112 рубл ба фикрам 12% мешавад. Қатъи фоидааш мегирем, балансмона вывод мекунем. Дар видеои оянда тарзи вывод ша бародаро ишон метавам ва ба ҳаматон тавсия метавам. Бот боти свежий я, нав ҳишидагиай. Иншоалло, то 10, 20 ё як моҳ зиёдта и бот кор мекунад. Будуроин, ҳама каса кора сар кунед. Бот боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.